ассалому алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо тансиҳату хонобод ҳастед. духтаро, имрӯза влога сар мекунем. Хостам имрӯз камтар влог снимат кунам. Последни вақто серкор дер влог мепартам. Дар ватсаба менависанд занҳое, ки муаззама тез дар бораи амин аз он видео кунед гуфта. насиб иншоалло духтарои азиз дар бораи аз он як-ду влогҳое мекунам, ки ҳамаша аз сар то охир мефаҳмонам. бисёриҳо телефон мекунанд, худошонба неуверени гап мезананд, ки савдо кара мешадми ё намешадми гуфта. ягон гапу кор бемушкилӣ сар намешад духтаро. Мана насиб иншоалло ини ман имрӯз сабират мекунам 10-11 дона заказ пагоҳ пункт видичева бурда метиям. худам бурда наметиям, ман пага бор барафтанам дар кор. бачаҳова ҳамаша ози ун када сеткава андохта мемонам, пага инҳо ками хестан ахоб. ман уже саҳар кити мо борба мебаравим. ҳамин пункт видичи аз он пеши доманда наздик мова бачаҳо мебаранд, буда метиям. намин номи магазина мегӯянд, тамом. ягон хехе паспорт намеписанд, ягон хе документ намеписанд. бисёриҳо аз влогҳои гузашти ман ватсаба менавистанд, ки дамин сахарни паста барои удаления волос гуфтам. ози духтаро анамихе наличинда ҳаст, хеле ки дидосид ин ҳама банки калонаш 1 литр аст. ин 1 литр аст. 40-50 маротиба ина истифода бурда мешавад духтаро. як агар ҳамина гиридагар номаш чи қариб 1 солам гӯямам хато намекунам. ин расо пастанас. худамам имина аҳмин гифтам кушодам. ҳоли дар влогҳои оянда насиб иншоалло боз дар бораи ҳамин удалени волос хеле ина истифода бурдан дар кор барои шумо снимат мекунам духтаро. ким ки хоҳад ҳозир наличинда ҳаст духтаро. ҳозир якдаман ба аҳминам заказ шудагӣ. аз он ба манҷанда чӣ хеле ки дидосид як рӯз ба чӣ хеле ки дидосид 10-11 дона товар мефурӯшиду чӣ ҳамин савдо намешад мегӯед. алҳамдулилло савдо мешад. ҳама кор аз душвориҳо сар мешад. баъд оҳиста чӣ хеле ки мегӯянд амин бандае ки заҳматкаш ҳасту босабр ҳаст. худованд меҳрубон аст. иншоалло бо ҳамае ки мушкилиҳо сабрҳои кадигитон мукофоташам ҳадя мекунад духтаро. ягон ҷои қииндиш нест. ман ба намихе номаш чи заказ шудагӣ полотенция ин барои кухни салфетка полотенция. анамихе ман блокаш кити мондагӣ духтаро. блокаша ман арзон мефурӯшам. ин донабай агар фурӯшидагар бо сали қимата ники ина ман амихе упаковкаш кити мондагӣ будам. аз он ба амихе як упаковка заказ кардам. ба фикри ман ин ҳама чизи як лозима аст, зиён намекунад. як упаковка аҳмин заказ шудагӣ. боз ман ин ҷанда менам большой скидкава мондам духтаро. барои он кити уже ин чӣ гӯям нимод ваешай рисунки 23 феврал навистагӣ. чунки уже 23 феврал всё духтаро. ҳамин 2 пачка мондагӣ 10тами ҳамихе буд. 2 пачка мондагӣ инам хе аксия кардам. одамое ҳастанд ки хай рисункаш ба эътибор наметиҳанд, лекин качестваш нақс, номаш чизшам нақс. так ана ин духтаро размераш 35-75 полотенце барои михе кухни ҳам то даст пок кардан беям мешад истифода бурда. материалаш нақс, материалаш хебе духтаро. боз инҷанда 2 кросовка заказ шудагӣ. якташ размери так 41, якташ размери 40 буд. ба фикрам 45. 45. ана мехоҳ шудагӣ ман озир ниҳоя бе коробка отправит мекунам. озир коробка нест мананда барои амин муской вай кросовка, чунки заказ кардагӣ ҳоли омадагиш не маҷбур без вай мефирсонам, без коробка мефирсонам. амто упаковка кара. боз инҷанда 3 дона шапка шудагӣ. ҳозир ку шапкаҳоям ҳамаш номаш чинда аксияанда духтаро. анамин асенин барои духтаро. духтаро наш
тонкий флис. Сунуташкати, анамин сери, анин березовый цветаш заказ шудагӣ, бежевиш. Аниҳоям ҳозир ҳамаш баришои ваянда скидканда, аксияанда, чунки инҳо уже всё сезонаш гузашт духтаро. Боз инҷанда нижний белье женский белье духтаро, ана сафед, ин комплект, ин ҳозир чӣ мекунам, анҷа ин комплект духтаро, ҳозир мекушам як дона аин айнаш ба ҳамроҳ мекунам. Боз инҷанда красниш ҳам то обичный, без комплект, один просто минвай бузгалтер. Ин сафедаш комплекташ кати материалаш наст духтаро. Агар ким ки хоҳитон, агар скриншот кунитон, нависитон назар ба азон аз канали ютуб ман арзон мефурӯшам, чунки инҷанда ман ҳеҷ кас ба комиссия наметиҳам духтаро, барои арзон мефурӯшам. Чашкаш однослойный, мягкий, мана чӣ хеле ки дидасид, мягкий, хеле сахтак не, ҳардушона мехе. Ин сурхаш поинаш двухслойный, а болош однослойный. Ина манам лоима как, ягон ҷои хеле сахташ нест духтаро. Бандаш ман хеле халстер, инҷаш ман хеле бандикча красивая. Кадом ким ва агар махсус шуд духтаро харидорӣ мекунед бошид, албатта скриншот када WhatsApp барои кунед. Пет хочешь, Усман? Вот на стакане. На боз инҷанда анин двойка заказ шудагӣ. Худди анамихе светаша духтаро худамам гирифта пӯштам. Просто материалаш ба гап нест. Материалаш бениҳоят нағз, мягкий, млоима как. Ина разный цветош аст духтаро. Ин абаяшкати, брюкашкати. Ана меқада як рӯз ба заказ фурондагӣ духтаро. Агар ким ки хоҳад ки дар азон кор кардан хоҳад духтаро, дар ҳамин комментария ман номери WhatsApp мемонам. Илтимос просто нависед, агар занг занед, агар ман бисёре агар коранда бошам, агар телефон бардошта наметонам ёки ягон банд бошам бардошта наметонам, бисёр амин нависед, агар тез ҷавоб метиҳам. Назар ба телефон бардоштан. Телефон ба ҷои кор ба мумкин не, нимо сали камтар строги, барои ҳамин духтаро ин аз шумо хоҳиш мекунам. دختران چه خیلی که دیدید من упаковка کرده شدم. فقط اینجا حاضر نمیرسد موقع شتریخ کد بعد ساعت 12 بعد سونی اکتیویت میشه چونکه این زکاز من فردا برده دادنم در کار. حاضر من طرف شبانده همشه اون کار موندم. پگروز من سحر کتی بار بمیرم بچه ها خسته سونی همش پاکت به اون کار میمونم بچه ها برده میتیم. واسه بعد ساعت 12 که می ساعت یک خریب کی شد
اینها اشتراک کدش میبرم و هم کلی میکنم تماما 5 منت وقت میگیرد. پاکت با انداخته پیش در اون که میمونم. بچه دید که برده میتیم. اگر ویدیو معقول شده باشه دخترها موندنی لایک و کامنتاری نوشتن فراموش نکنید. اگر خواهش کار کردن داشته باشید در از اون سودا کردن، اگر نیتتون باشد نیت بیزنس کردن باشد دخترها حتما نویسید